салом алайкум бародаро. Ин ҳамин мошин ҳозе айграница омадестай. Кура мепурсем имшаб чӣ рафта бошам. Ин ҳамин номрӯз мошини суд. Салом алайкум бародар. Мумкин аст акай чӣ пурсем? Мумкин аст. Айграница омададе? Ой, граница омададе. Камтар маълумот медоед акаҷон? Маълумот хайр, пассажирот берем. Мумкин аст дурунда камтар маълумот. Гап нест акаҷон. Салом алайкум бародар. Салом алайкум. Мумкин аст савол кунем акаҷон? Ҳам дар бораи граница камтар маълумот диде? Хай рафтем, соғ саломат гаштем, омадем. Просрочни документҳо буд. Ништияк бурдан овардам. Раҳмат ба акай Муҳиддин. Ҳамаи компанияро чӣ карем. Акаҷон чӣ хел буда граница? Акай Муҳиддин қатӣ биёе. Кадом хоҳиши графистан? Ягон проблема нест охи 100% бурдан. Ҳама ништияка ҳамара ҷавоб мегам. Бачаҳо бе документ метонем ба хоҳиш графистан. Не, марда рост дига соз бурдан овардан рада гарантиш қилик. Ман менанде пес мезгаронанд. Бе ягон 100% мебарам мебиёрам. Бе ягон У камбудӣ. ҷандури границадан дилат пур мегади. Малш акаҷон азор раҳмат. Ина Ку акаҷоно гап зане чӣ хел буда чӣ хел овардам? Просто ҳавоси камтар ториктар буд надидем туна. Зур bo'ldi, rahmat. Hammasi zo'r. 100% бурдан туна охи. Чӣ хел буда акаҷон граница рафте омаде Кадом мошин? хоҳиши гузаштан граница дора? акай Муҳиддин Чӣ хали ҳошикати рафте омаде? Мошин кушоди тенҷа. 100% ҷоҳотон 100% рафте охи бароҳат. бародаро такс. Ин акаҷоно бародаро ҳози ҳами граница гузаштан омасодиан Москва рафтадиан. Инам мошини акаҷоно 100% гарантия кати мебара мебиёра бе ягон камбутӣ. Кадомит граница гузаштан бошӣ ин ҳамин мошинро акаҷон 100% мебарад. Ин ҳам мошин